Аз кадом ноҳия мешавӣ? Аз ҳамин шаҳри Душанбе, аз ноҳияи шаҳри Душанбе? Бале. Курси якум? Бале, хатм кардам. Курси якума хатм, дуюм? Бале. Нағз хон. Аммо нағз хони, орзута мерасӣ. Иншоалло. Чӣ орзу кардӣ? Дар паҳлӯи мо бошӣ? Бале. Иншоалло. Новобаста аз он ки ман зан ҳастам, ман ба ҳама исбот мекунам, ба ҷаҳониён, ки зани тоҷик ба бисёр корҳо сазовор аст. Ман мехоҳам, ки дар ихтисосе, ки ман ҳозир таҳсил дорам, муносибатҳои байналмилалӣ, мехоҳам, ки намояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид бошам ва ман ҳамарӯза кӯшиш мекунам ва забонҳои хориҷиро низ аз худ карда истодаам ва мехоҳам, ки ба мақсади худам расам ва зани тоҷик будани худро исбот. Як бор як ҷое шумо қатъи вохӯрдем, ба фикрам. Бори аввал аст. Чанд забонро медонӣ? Забони арабӣ, англисӣ ва русиро медонам. Айни замон боз ба омӯзиши забони олмонӣ шурӯъ кардам. Мехоҳам ин чор забонро дар сатҳи олӣ омӯзам, то ба мақсади худам расам. Иншоалло. Духтарам, навишта гирен, навишта гирен. Агар гапи пешакӣ тоба, ина шоҳид ҳаминҷа доним ҳазор ҷавоно сиҳат саломат бошам, кор да қабулат мекунам, ҳатман равонат мекунам. Хай, як як бора намоянда намешавӣ, корманд мешавӣ, баъд оста оста баъд мебурад. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд, ҷаноби олӣ, ташаккури зиёд. Саломат бошед, духтара, саломат бош. Қандтазан, қандтазан. Бале, бале, бош. Бисёриҳо ба хориҷа барои омӯзӣ. Ҳама шароит барои омӯхтани тамоми забонҳо дар мо ҳаст. Барои чӣ хароҷоти беҳуда мекунанд, мераванд дигар ҷо, мегӯянд, мо забони англисӣ хонем, забони дигар хонем? Дар пеши падару модар, дар ватани худат, агар одаме ки хонад, ҳама шароитҳо дараҷаи олӣ муҳайёст. Саломат бошед, духтарам. Ҳатман, ҳатман, гуфтам ку, мақсадатат қад мерасӣ. Саломат бошед. Аҳсан. Мактаби рақами чанд омӯзгор ҳастӣ? Муҳтарам ҷаноби олӣ, ман омӯзгори мактаби миёнаи умумии рақами 34 ноҳияи Ишкошим ҳастам. Бале, хуб, бо ҳаво чӣ хел аст ҳозир? Шукрат, хуб аст, ҷаноби олӣ. Хунук аст? Не, айни ҳол хуб аст. Хуб аст. Мардум киштикорда машғул шуда? Шурӯъ карданд. Мо ноҳияи Ишкошим бисёр сафарҳои хеле зиёд доштам бо мардум, чандин нафар ҷавонҳоро унҷа, аз унҷа чанд нафар ҷавондухтарон хоҳиши хондан карда буданд ва ман ба ёдам хуб аст, даъват карда овардам. Мардуми хуб аст ноҳияи Ишкошим, бисёр мардуми хуб аст. Аз ҳама муҳим, ки тинҷу оромӣ дар ноҳия ҳукмфармост. Амнияти ноҳия, бигем, ки аз сарҳад яке аз бисёр мушкил вай аст, таъмин карда шудааст. Мо ноҳияи Рошқалъа ва ноҳияи Ишкошимда ҳай рӯи рост, ман дар ҷаласаи охирони мулоқот, ки бо мардуми вилоят доштам, иброз доштам, ки мо камтар таваҷҷӯҳ кардем. Мо минбаъд доир ба мушкилоту проблемаҳои ноҳияи Ишкошим таваҷҷӯҳи зиёдтар, ҳам маблағзорӣ, ҳам сохтмон, ҳам бунёдкориҳоро, мушкилиҳошо ман медонам, проблемаҳоро ман супориш додагӣ ҳастам дирексия ва дигарро, мо ҳатман кӯмак мерасонем. Мардуми бонангу номус ҳастанд. Ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам, пайи 30 сол бениҳоят содиқона аз сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат дастгирӣ мекунанд. Бисёр, бисёр, ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Чандин вақт рафт сафарҳо, ман меҳмонам будам, баъдан ҳамон меҳмонхонаи Гарчашма бунёд кардам. Хеле одамо рафта истироҳат мекунанд, дам мегиранд дар он ҷо. Бисёр ҷои шароити дараҷаи олӣ муҳайё кардем, роҳҳо сохтем, варзишгоҳ ҳоло нотамом аст, комиҷоя дар рафти сохтмон қарор дорад. Мекунем мо, бо проблемаҳо, мушкилҳо аз байн меравад. Ҷаҳон ташаккур, аз ноҳияи дурдасти кӯҳистон, дурдасттарин ноҳияи, дурдасттарини ҷумҳурӣ, гӯем, ки сазовори медали тилло шуда, дар олимпиада иштирок кардан кори осон нест. Як ҷаҳон ташаккур ва мардум салом гӯ. Ташаккур зиёд, ҷаноб. Мо иншоалло мебинем. Саломат бошед. Як ҷаҳон ташаккур, саломат бошед. Дар зинаи бакалавриат ва дар зинаи магистратураи Академияи хоҷагии халқ ва идоракунии назди Президенти Федератсияи Россияро дар шаҳри Москва бо дипломи сурх хатм кардам ва тавассути барномаҳои табодули донишҷӯён курсҳои бозомӯзиро дар давлатҳои Аврупо ва Амрико аз худ намуда, имрӯз ба ватан баргаштам ва ба ҳайси хизматчии давлатӣ дар самти танзими муносибатҳои байналмилалии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш имрӯз фаъолият намуда истодаам. Аҳсан, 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 аҳсан. Минбаъд оное ки боз аз ҷиҳати худи дурахшандагон мераванд, ҳисоби фондам мераванд, оное ки мо равон мекунем, таҳти назорати қатъӣ ва бо кор таъмин кардан. Од як-ду ҳодиса буд. Омадан мутақассисо технолог ҳатто рафт, ҳоли дар Москав кор кардааст. Ҳисоби вай бо айби мои шумо мансабдоро анаму бахили ротатсия кардан дар кор. Ҷавонои манам хеле ҷавонои болаёқат ва ё навоварӣ мекунанд. Дар кадом истеҳсолот, дар кадом сохторе набошад. Ҳатман ҷобаҷо кардан баъди хат таҳти назорати ҷиддӣ, алоқаи доимӣ доштан дар кор, ки бо кор таъмин бошад. Баъди баргаштан мо ки равон кардем, мо равон кардем ҳамон соҳаҳое ки худамон имконияти дар базаи моддии техникӣ, ки имрӯз дар базаи донишкадаҳои олӣ, донишгоҳҳо дорем, нест. Мо ба ҳамон соҳаро интихоб мекунем, дархости вазорати идоро равон мекунем. Агар лозим бошад, равон кардан дар кор нест. Вақте ки равон кардем, ҷои кораш бояд муайян бошад. Баргашт бояд ҷои корро ҳатман бояд баррасонанд, хизмат мекунанд, содиқ мешаванд ино. Офарин. Муҳтарам ҷаноби олӣ, фақат ҳамина қайд кардани будам ки ҷавонони тоҷик дар хориҷи кишвар ҳамеша дар паҳлӯи шумо муттаҳиданд. Саломат бошед. Саломат бошед. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ман Ниёзӣ Сироҷиддин Раҷабоқӣ дар асоси доираи сиёсати маорифпарваронаи шумо муҳтарам ҷаноби олӣ солҳои 2015-2019 тибқи стипендияи байналмилалии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дурахшандагон ба аспирантураи Донишгоҳи тадқиқотии миллии Донишкадаи энергетикии шаҳри Москва дохил шуда, соли 2019 онро хатм намудам. Худи ҳамон сол рисолаи илмии худро дар мавзӯи баланд бардоштани фаъолияти шабакаҳои барқӣ бо тавлиди офтобӣ аз ҳисоби паст кардани талафоти техникии нерӯи барқ дар мисоли Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз муҳлат ҳимоя намуда ба ватан баргаштам. Айни ҳол дар Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ ҳамчун омӯзгор кору фаъолият менамоям. Маҳз иқдомҳои неки шумо, пешвои муаззами миллат, дар самти дастгирӣ ва ҳавасмандкунонии олимони ҷавон ба мо нерӯи бузург бахшида, моро ба фатҳи қуллаҳои баланди илмӣ ҳидоят менамоянд. Яке аз чунин иқдомҳои созанда таъсиси ҷоизаи давлатӣ ба номи Исмоили Сомонӣ мебошад, ки онро барои ҳавасмандгардонию қадрдонии олимони ҷавони соҳаи илму техника пешбинӣ шудааст. Ифтихорманд аз онам, ки соли 2020 аз ҷониби шумо муҳтарам ҷаноби олӣ бо ҷоизаи давлатӣ ба номи Исмоили Сомонӣ сарфароз гардидам ва он муҳаббат ва масъулияти маро дар роҳи интихоб кардаам дучанд намуд. Муҳтарам пешвои муаззами миллат, чӣ тавре ки шумо зимни баромади пурмуҳтавои худ қайд намудед, рӯ овардан ба илм, бахусус илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ барои рушди устувори иқтисоди мамлакат ва таъмини рақобатпазирии кишвар дар арсаи ҷаҳон қадами устувор мегузорад. Як ғайрат кунедтон, ягон технологияе бурорем, ки пеши талафоти қувваи барқа гирем, пеши дузиданша, дигараша. Ин 3 миллиард киловатт-соат қувваи барқ талафот дорем имрӯз. Аз ҳама дар дунё аз мо бештар аст. Фаҳмидед? Саломат бошед. Раҳмат.